як гурӯҳи хурди фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ бо шумоли ҳуқуқшиносон, хабарнигорон ва коршиносони масоили гендерӣ бо роҳандозии як ташаббус мехоҳанд таваҷҷӯҳи волидонро барои боло бурдани тарбияи ҷинсӣ ва бехатарии кӯдакон дар муносибат бо афроди бегона боло баранд. ин ташаббус дар ҳоли ҳозир танҳо дар шабакаи иҷтимоии фейсбук зери номи чатри норинҷӣ роҳандозӣ шудааст. аллакай даҳо волидон бо тарафдорӣ аз ин иқдом ба он пайвастанд. дар саҳифаи фейсбуки муаллифон бо нашри расмҳои сода чӣ тавр рафтор кардани кӯдакон бо нафарони бегонаро нишон медиҳанд, то волидон тавонанд аз он истифода бибаранд. масъулони ин ташаббус мегӯянд ҳадаф аз ин амалашон таъмини бехатарии кӯдакон ва боло бурдани тарбияи ҷинсии онҳо дар ҷомеа мебошад. ба ақидаи онҳо ин метавонад аз ҳодисаҳои нохуше мисли рабуда шудану мавриди ҳамлаи таҷовузгарон қарор гирифтани онҳо ҷилавгирӣ кунад. ин гурӯҳ дар пайи як қатор ҳодисаҳои нанговари соли 2020 аз қабили дастдарозӣ ба ноболиғон ки асосан аз ҷониби наздикони онҳо сурат мегирифт ташкил шуд. ин на ба он маъност ки мо қаблан дар бораи ин мушкилиҳо фикр намекардем, аммо ин хабарҳо ки расонаӣ гардиданд ба таъсиси чунин гурӯҳе сабаб шуд. муаллифони ин ташаббус мегӯянд ҳадаф аз ин танҳо пешгирӣ аз таҷовузи ҷинсӣ нест, балки оддитарин муносибати калонсолон бо кӯдакон бояд ба онҳо фаҳмонда шавад. ин ҳуқуқшинос мегӯяд чун дар мактаб дар мавриди ин масоил ба таври зарурӣ суҳбат намешавад, бояд волидон барои тарбияи ҷинсиву амниятии кӯдакон нақши калидӣ дошта бошанд. барои мисол волидон метавонанд фаҳмонанд ки касе набояд ба бадани кӯдак даст расонад ва ӯ бояд донад ки ин ҳарими хусусии ӯ аст ва агар нахоҳад ҳеҷ кас наздик шудан наметавонад. волидон бояд инро ба ҳар шакле, масалан ҳангоми обозӣ ё ин ки баъди муоинаи духтур ба кӯдакон фаҳмонанд. кӯдакон аз бархурди афроди бегона ё калонсолон бо онҳо бояд ба волидон хабар диҳанд ки ин муносибат бо онҳо хуб буд ё нороҳаткунанда. ташаббуси иҷтимоии масъулони чатри норинҷӣ дар ҳоле роҳандозӣ шудааст ки суҳбат дар бораи тарбияи ҷинсӣ бо кӯдакон дар ҷомеаҳои суннатӣ аз ҷумла Тоҷикистон ҳассос аст. на ҳама волидон омодаанд дар ин мавзӯъ бо кӯдакони ноболиғи худ суҳбат кунанд. аксари волидон ба ин андешанд ки суҳбат роҷеъ ба ин гуна масоил метавонад натиҷаи баръакс диҳад. аммо волидон мегӯянд бештар бо кӯдаконашон дар бораи муносибат бо афроди бегона дар кӯчаро меомӯзанд ки метавонад бехатарии онҳоро таъмин ва аз хатарҳо эмин нигоҳ дорад. бояд фаҳмонанд ба фарзандои худашон ки бо одами бегона ҳамсуҳбат шудан дар кор нест. бо одами бегона ягон ҷо рафтан мумкин нест. бо одами бегона аз одами бегона ягон чӣ гирифтан дар кор нест. барое ки бисёр ҳолатҳое ҳастанд ки кӯдакҳояро мебаранд. барои бехатарии кӯдакҳо ки ҳозир замонаи мо бисёр камтар ташвишовар шудагӣ, ба ҳамин хотир ҳатман ба бачачаҳои мо ба набиро мегӯем ки ҳатман агар ягон каси бегона ба наздат омад, ягон чиз дод, мисол ба дастат нагир, бо шахси бегона, мисол хонатон дар куҷо аст ё ки мисол суроғатон ё ки падару модарат ки аст, ягон хеле ҳатман мегӯем ки ин хеле гапо ба ва нашав ҷавоб натӣ. равоншиносон мегӯянд ҳама гуна тасмимҳо барои тарбия ва бехатарии кӯдакон хуб аст, агар он бо фарҳанги бегона омехта набошад. ду чизе ки кӯдаконро метавонад осеб расонад, ин яке рабудани онҳо аст, дигаре метавонад муносибатҳои ҷинсӣ. бояд як тобиши фарҳанги миллии мо дошта бошанд. ана ҳамин чизи муҳим аст. набошад бо ҳамин восита метавонад ки насли нави моро тамоман фарҳанги дигар биомӯзанд ва ин сабаби он шавад ки рахна дар фарҳанги миллии мо шавад. талошҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ барои тарбияи ҷинсиву бехатарии кӯдакон дар ҷомеа дар ҳолест ки хабарҳо дар мавриди дуздида шудани кӯдакон ва ҳам таҷовузу дастдарозӣ нисбати онҳо солҳои охир бештар шунида мешавад. дар аввали имсол як гурӯҳ аз намояндагони ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон аз раиси ҷумҳур ва раҳбарони ду палатаи парлумон хостанд ки ҷазо барои бадахлоқӣ нисбат ба ноболиғонро сахттар кунанд.